Ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Имрӯз 23 марти соли 2024 ва 1000 рубли урусӣ баробар ба 118 сомонӣ. 1000 рубл 118 сомонӣ ай. Дар имрӯза видео бардуи азиз мошин неви якта мотоцикли бензинакӣ рӯй кардагиян. Якадай шаҳри Ваҳдат квартира дар кӯраи Тӯчансма дар кӯраи дар ҳамин видео гап мезанам. Хонаҳои заминӣ ҳастанд дар ноҳияи Данғара, ноҳияи Файзобод, ноҳияи Нуробод ва дигар ҷоҳо. Квартира арзон ҳастанд дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Ваҳдат ва як квартира арзони дигар ҳастанд дар Россия. Қызиқи видео ҳамин ки се комната ҳаст бардуи азиз дар Россия 118 000 сомониш мега. Бардуи гариб шумо метавонед ки се комната квартира дар Россия 1 миллион рубл да бихарен. Ва барои пешравии канали мисол бачаи ачкидор я дона лайки бепла бижиқен. Касе дар канали мо меҳмонен форатон ки видеоҳои нави мара якимин шуда тамошо кунен, каналда подписатсия кунен. Ана ки мерим осуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф наргузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин Хуҷанди Бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбешаҳр дар омада дигар ҷоҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нуверҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. Ана ки мо эълон аз сар мекунем, гап мезанем, шумо гӯш кунем бардуи азиз. Ана и хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, тарафи Итарқа гуфтагиай. Ноҳияи Данғара, тарафи Итарқа, рӯ парӯи Шаҳбир. 8 сотиқ заминай 4 дар хона ба калидориш кардагӣ. Ремонти хонаҳо бардуи азиз евра ремонт кардагӣ замонавиай. Ов свеч мега ҳастай уҷатор 100%ай, веранд подвал доштай бардуи азиз. Мактаб Садиқ Балниса магазин наздикай бардуи азиз. Чхеле ки десен веранд ҳам дора. Ана нархи хонара 280 000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 280 000 сомон ба пули урусӣ 2 миллион 363 000 рубл мешидай. номерои телефонаш бардуи азиз ватсап ҳам дора. занг бизанед, хонаи арзон аз ноҳияи Данғара бихарен. маълумотша дар бар экран нависагиам. касе ки ай шаҳри Ваҳдат ям бардуи азиз бо диққат мара гӯш кунед. Якад ай шаҳри Ваҳдат квартира дар кӯраи ай даруни районаш боша бардуи азиз. Квартира дар кӯраи шаҳри Ваҳдат ай даруни районаш боша, як хонага ё ду хонага боша мешава. сумаш бардуи азиз то 120-125 000 сомонира мехара. ина бардуи азиз касе ки ай шаҳри Ваҳдат моро тамошо кардеса бошен, агар квартира дошта бошен, як хонага ё ду хонага дар ҳамин районаш боша, то 120-125 000 сомона ҳамин яка мехара. 1 миллиони урусӣ дада каручи. номерои телефонаш бардуи азиз ватсап дора. касе квартира дошта бошен, ҳамин якада занг бизанен срочно. агар тамошо кардеса бошӣ, ҳамон лайка аюд набароварда бошӣ, шеринар зинда бошӣ. бардуи азизи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Мискинобод, пеши бозор. 4 сотиқ заминай дар хона кардагӣ. ана ремонти хонаҳо миёна гуфтагиай. ов свеч мега ҳастай ҳуҷатор 100%ай. иҷозати сохтмонам бардуи азиз доранд. дарахтои мевадиҳанда бисёр дороз, бо мисол дастурат мебинем, беҳад дарахтои хушрӯ, дарахтои мевадиҳанда дорад. чхеле ки дастурат десен гирди хона маҳкам кардагӣ. ай шаҳром мега 500 метр боло, балнисарам наздик будай бардуи азиз. ай шаҳром 500 метр боло бардуи азиз. чхеле ки гуфтум балнисашам наздик будай. нархиш 260 000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 260 000 сомон бардуи азиз. ана хонаи беҳтарин да.
маълумотша дар бар экрани нависагии бардори азиз занг бизанед қатъияка маслиҳат кунед. бардори азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардори азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардори азиз, компанияки барха компанияки рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳамин бародарода удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёранд. бардори азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. И яка пастаян ами кор дай мақсад номерош WhatsApp дора, занг мезанед сразу ответон мета. бисёр инсони хубай бародарай ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. ай ҳама да компания арзон бардори азиз 8000 рубл. агар ай номи канали Сауду Теҷи гап занем ба шумо арзон мекуна. ин бародарора нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. такси граница инаму соғ саломат рафтор ва граница варидор ҳама садфурӯза дар ин номеро ки ҳамҷа мебуроя тамос бигире мебарату соғ саломат меёрату. бардори азиз, як мотосикла гап мезанам. и бародар да сум дар корай бовар кунед нархи велик фурӯхтесаеш. барое ки сумаш дар корай бардори азиз састаяни пачкав қоҳай кардагӣ нест. бо диққат гӯш кунед, маълумотша гап мезанам. бардори азиз, мотосикли фурӯшӣ соли баромадаш 2023, сӯзишвориш бензинай, мотораш 75, коробка автомат, балонош навай. бардори азиз, ай Москва овардагиян як моҳ ҳайш кардагиай. гӯшкесем бардори азиз, састаяниш нав будай, ай Москва овардагиянаш ана як моҳ ҳайш кардагиай. мотосикл қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, нархеш 5000 сомонӣ. ба пули русӣ ҳисобкитобаш кардем 42000 рубл мешидай. занг бизанед қатъияка маслиҳат кунед. дар ин навор квартираҳорам ҳастед бардори азиз. дӯстони азиз, ана хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Нуробод, ҷамоати деҳоти Сафедчашма. ноҳияи Нуробод, ҷамоати деҳоти Сафедчашма. 16 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. хонаҳо ремонт дора бардори азиз, ремонти фасон медрои зиндагӣ мекунӣ. масъалаи ову суе чӣ мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%ай дарахтҳои мевадиҳанда дора. баня, ҳоҷатхона, оғилам доште бардори азиз, гирди хона маҳкам кардагӣ, 1 гектар зиёд замини корам доштай. бардори азизам, нарша гуфтагие ки 200,000 сомонӣ бугу. 200,000 сомон барои нархаш бо муомила мешава. фақат занг бизанем, бигӯем ки номерои канали Сауду Теҷи гирифтам, ба шумо арзон мекуна. номерои поёнгиш WhatsApp-ам дора. касе тамошо кардесай, дар комментария нависа ки ҳо ака тамошо кардесам. бардори азиз, мегзарем ба як квартираи беҳтарин дар Россия. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар Россия, Смоленский област, Угранский район, доми 3 этажа. сехонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. ремонташ миёна, ов, свет, отопление доштай, ҳуҷҷатош 100%ай. квартирара вақти фурӯхтан кресла, диван, телевизор, шкаф, паласаш меиста. бардори азизам, нарша гуфтагия ки 1 миллион рубл бугу. 1 миллион рубл ба пули тоҷикӣ ҳисобкитобаш кардем 118,000 сомонӣ мешидай. ва соҳиби квартира мега ки алиша мешава ба хона дар шаҳри Душанбе. чӣ хеле ки гуфтам нархаш 1 миллион рубл, алиша мешава ба хона дар шаҳри Душанбе. номерои телефонаш бардори азиз, номерои Россияша WhatsApp дора, занг бизанед, маслиҳат кунед. бисёри бародаро моро айғарибӣ тамошо мекунанд, мегӯянд ки аз ноҳияи Рӯдакӣ квартираи арзон бимонед. марҳамат бародари азиз, гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пешина номаш Ленинский район, фабрика Ленинград гуфтагиай. якхонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 35 квадратни метрай. доми новостройка. квартира бародари азиз ремонт кардагӣ. ана гӯш кунед бародари азиз чӣ кардагиай. ремонт шкатурш кардагӣ, монтаж кардагӣ бародари азиз. хона 35 квадратай мега. ана чӣ хеле ки гуфтам, шкатур монтажш кардагӣ, нархиш 165,000 сомонӣ ай.
165000 сомонӣ. арзон мекунад намекунад нависагӣ нест. бардури азиз, ҳамат хоҳиш мекунем числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша ба занг бизанен. анаки 2020 телевизора пастар ки мегзарем ба як квартираи беҳтарини дига. Квартираи фурӯшии қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ана бозорчаи Гилистон гуфтагиай. Шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гилистон. Як хонака квартира дар 4 этаж қарор дорад, 42 квадратни метрай. Доми навастройка квартира ремонт доштай. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагиае ки квартира дар шаҳри Ваҳдат пеши бозори Гилистон. ана бардури азиз, нархиш 106000 сомонӣ. خیلی نرخ نو فقط در همین کانال سعودو تجی میبینه شیری نره. برای همون لایک بجخین کسی مهمونین پادپیسات سکنین یه روز نه روز کوارتیرای معقول دیل یا خونه معقول دیل تا میوی. پادپیسات سک لایک بجخ. اینا بردوی عزیز کوارتیر رزنگ زنن شهری وحدت 160000 سامان بخرین به حد نرخی زورینه کی. خانم خیلی بچه چایی بود نواری خانه‌های فروشی امروزه از که جایی که متشکل فروشی خانه‌های زمینی کوارتیرهای ارزان روی کردن حرکت کردم یک تا با یک تا نرخشون نگفتم فکر میکنم که خیلی نرخای زور بود. خیلی بردوی عزیز معقول شید نشید برای پیشروی کانال بچه اچکیدار یاد دونه لایک به پلا بچخین از که جایی که خانه نموندم بردوی عزیز کانال دا پادپیسات سکنه ان شاء الله که انا یه روز نه روز خانه‌های معقول دیلتون میویم بردوی عزیز پادپیسات سکنه یاد دونه لایک به پلا بچخین و فوراتون که ویدیوهای انا مثال امی بچه اچکیدار فوراتون که امی آواز خنه که یک میشید تماشا کنه کانال دا پادپیسات سکنین. بردوی عزیزم خیلی دیگه گپم ندارم تا ویدیوهای آینده خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه و ویدیو دو که اون بردوی عزیز اگر شرایطتون باشه امکانیت باشه یگان سامانی یگان روبلی در این ماه شریف رمضان یاردمش کنین. خیلی دوستانی عزیز دودرک در نوار دسم بیمار وقت تولد شدنش ده سوز بده از 3-4 روز پسش ایزانو پایانتر بردرو پوچش اول سرخ شده بعد سرخ شدن سیاه شده دیگه ایلوجش نشده دیدن که مثال پوچش سیاه شده پوچش ایزانو کمتر بالاتر بریدیان. حضورش در این ویدیو در بیمارخانه بردرو یک هفته پس 2 هفته پس انا کسلی پریپات که میشوه. پدرشون خواهش کردن که انا بردروی که مثال به خاطر الله خیر میکنن چند قی مثال از زورشون میرسه بردرو انا خیر کنن گفتگی برای داروش مثال بو برای همین دودرک یا چی میشوه. نمروی اینا مثال پدرش اموندگیم نمروی کارتای دوشنبه سیتیش اموندگیم بردرو اگر امکانیت باشه یگان سامانی انا یگان روبلی مثال یاردمش کنین. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.